салому алейкум дӯстони азиз, умедворам сиҳату саломатед иншааллоҳ. Аллоҳ баракатон мута. Умедворам ки сиҳату саломатед иншааллоҳ. Наворе ки мебинед, аз ҳар якта шумо хоҳиш мекунам ҳамин навора падилиса кунед, яъне равон кунед ба дигарон, чи ватсап бошад, имо бошад, чи инстаграму ва фейсбуку дигар каналҳои интернетӣ бошад. Хоҳиш мекунам ки ҳамин навора равон кунед. марҳамат, навора тамошо кунед ва ҳар касе чӣ қадар метавонад дастгирӣ кунад ин бародара, чунки бисёр дар ҳолати вазнин қарор дорад. Салому алейкум раҳматуллоҳ. Ассалому алейкум бародарони аҳли ислом. Ман модари ин бачаи дар ҷойгоҳ ховрафтагӣ 1 сол шуд ки бача ғалтида ҳайдои меташто маҳраш ғалти шикаст. $12,000 гуфтан маблағ калон қати операция карда ин бачака. ҳай нақс шуд, худоро шукр, нақс шуд. Так бачам анако аймиён поёнаш кор намекунад, бо пули калон талаб карда истодам дар худи Ҳиндистон. дар инҷа намешуда операцияш. мо бояд тезтарак операция кунем ки ҳамҷаш нақс шавад. $8,000 гуфтиян, шароит нест. то ҳами 1 сола лечение кардем бефоида инҷа да. агар набарем ҳами лечение накунем дар онҷа операция накунем дер мешавад. хай хоҳиш мекунам ин бачаҳои аҳли ислом ки як борга дастгирӣ мекардам, ин бачаро операция мекардем. дар ҳаққи ҳамаи муҳоҷирон, ҳамаи ҳамватанон дуо мекардам. Ассалому алейкум бародаро. 1 сол пеш аддиюм этаж ғалтидам, стумураи гарданам шикаст. Ҳиндустон рафтем, дар $12,000 гарданам операция кардам. бози аймиён поёнам кор намекунад, шароитам нест. аз барои Аллоҳ $8,000 гуфтиян ёрдамам кунед. иншоаллоҳ дар ҳақтон дуо мекунам.